салом алейкум дӯстони азиз, рӯзатон ба хайр шодӣ бошад. мо имрӯз берубр омадем, прогулка дорем. Прогулка дар дуруни трактор. сарчаи видеода шумода нишон додум. ина аспорам бинем прогулка дорам. ирӯз мода рӯзи сешанбе дӯстони азиз. продукта овардагӣ анамихе айдар дурун мекунанд. баъд мара ғами ҷобаҷокунӣ продукта мегира. як қисмиша кухни дуроварда мондем. ҳозир камтарак холодильникома проверка мекунам, тоза мекунам, ягон ҷош ҷазир боша. баъд продуктаҳоро ҷобаҷо мекунам. моҳи пешина мо продуктаро қариб 12,000 гирифта будем. 11,000 чанд қадод ин моҳ боша 13,000 шидай. намедонам ки сабабаш чӣ бошад. рости мо чекора намебинем ки нархошон чанд қая чанд қа фарқ дора. ҳамин равғана як вақто дида будам як 5 литраш 300 чанд қа буд. ҳамин хел ҳозир боша як 5 литраш 500 рубл. ман равғанома проверка накарда будам. 8-9 литр равған доштум, бо 15 литр дига навистам. ҳамаша проверка накардам. шакар боша 5 килои дига доштам, бо 15 килои дига навистам. тамат хая мехе чие ки дар корай аяшанг мегирем арзонтар гуфта, не ки ҳамаш мехе нархошон ба фикрам ки қиматтарак шидай. мехе дӯстони азиз ҳамаша ҷобаҷо мекунам. иҷа хлебу батонам ё дар заминози шикару ёша дига ҷода ҷобаҷо мекунам. иҷа орди килояки овардиам. инаи ордои сиёҳакай он моҳ 6 кило нависта будам, ин моҳ 10 кило навистам. як пачкаи 2 килоя 67 рубли будай. хайҷа дар 20 кило пиёз, 15 кило наи сабзӣ. иҷа боша я 5 кило хоғ навистем барои ҳамин шинондани помидору болгарӣ. имсол ҳамин помидор болгарӣ занҷабил мешинонам. дӯстони азиз, мо ин хел бринҷ истифода намебарем. 9 кило бринҷ нависта будам. бринҷои хели сафеди камтар дарозакай. мо ҳама хел бринҷои сафед. як таша кушода ош мекунам гуфтам. намондан гуфтан ма вода гуфтам ки бринҷора мо абрад намегардонем. мода бринҷе ки чӣ хеле пешина мехӯрдем ҳамин хел биёрем. ман накушодам ёра, барое ки ма ҳамин як намуд бринҷ мегирем. фақат мисол я ошдане ялама ягон мастова шила ҳамашта як намуд бринҷ мендозам. иҷа дӯстони азиз прогулка када дар дуруни трактор рафтестем. хеле гаштем берунода. хонада ма шӯрбо андохта монда будам. пас така кардам. саати 10 буд. худмон биромадем майдон. бачам мактабда, кати духтарам. биромадем тракторда шиштем. прогулка кардем камтар. майдонода ба хона омадем. инам хеле дӯстони азиз давоми влога тамошо кунед. از بحری خوشی زندگانی رفتی به ما شدی بشی طبیب افتادی. ای دادری جون آبی غریبی شورای بازای کی غمی زنده جدایی زورای نبود بر نوا ساز دلی ما به تو بازای کی دوتا
دادی منو جورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای دوستانی عزیز خانه اومدم رسیدم ساعت 12 قریب ما 1.5 ساعت болода гаштем камтар прогулка кардаму бо уборка кардам я чихеле ки гуфта будам влогои пешина 10-15 минут вақти мара уборка кунӣ мегира пилтара дасте монда рафта будам дӯстони азиз омадам амихе шӯрбо майда ҷӯшидестай сабзиву пиёзшама андохта рафта будам омадам бо картошкаву болгариша андохтум дарав мепаза гуфта соат 12 шидестай барои бачаҳо омадан ҳозир як 20-25 минути дигар вақтай гӯшташам хе бардошта мондум болгариву картошкаш хушрӯ паза гуфта инам хе дӯстони азиз ҳозир бачаҳо миян ҳозир овқатшона мебардем коса коса иҷа боша мода бегаши дӯстони азиз як намуд кекс тайёр кардестам барои кӯдакора 2 дона тухм ним стакан шакар андохта лад задам амахе сафед шид 100 миллиграмм равған андохтум лад мезанем баъд 200 миллиграмм шир меандозем шира камтар хе гарми бадам не хунуки бадам не амхе камтарак мондум барое ки ай халадени гирифта будум 200 миллиграмм шира андохтем амхе лад мезанем 10 грамм разрихтил дар корай 250 грамм орд 3 қошиқ калон какао порошок ҳамашан амхе ба илак мегзаронем орда разрихтила какаома пешакӣ бехта монда будам ҳамаша андохта хеле лад мезанем дӯстони азиз формочкаҳо дама камтар авған молидум ҳанами хел тестара да формочкаҳо вай мекунем меандозем дар градус 170 20-25 минута тайёр меша баъди тайёр шиданаш ман сахни пудра бошидум бениҳоят хушрӯ омадан ба маззаи хушрӯ омадан шумоам тайёр кунем ко каки хушрӯ омадагия дурунуш дӯстони азиз раҳмати калон барои дастгириётон ай ҳамаи шумо миннатдор ҳастем дар паноҳи худо бошед то влогҳои оянда